Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракот. Мегӯянд ки ид омад дар Макка ҳаҷҷи акбар аст. Дӯстро табрик кардан суннати пайғамбар аст. Салому алейкум бародарон, додаро, акао, апо, хоҳаро, модаро. Худованд чӣ орзуе доре дар ҳамин иди муборак амалӣ гарда орзуотон. Чӣ мушкилие доре мушкилиётон осон гарда. Худоҷон дасти кама набинен. Сарбаланд, хонаобод, зинда ва саломат киҷоида бошед. Худованд нигаҳдортон боша. Видеоро падилитса бикунен. Лайкҳои хитона монен, дариғ надорен лайкотона, то дигар бародаро бубина, мақсад дастгирӣ кунад. Сарбаланд, хонаобод, зинда ва саломат. Лайк.